салом алейкум. Ака, салом алейкум. Салом алейкум, бародар. алейкум ассалом. Хубӣ, бародар? Як дақиқа мумкина? Йо. Як дақиқа. Бародарҷон, як ҳолати нобувор мондагӣ, солдатам ростига байраҳи дурум, айдина ҳичи нахӯрдум, тай бо худат мард бачаи бояд фаҳмид, шаҳри Туз бояд бирам, ростига раҳда мондагиам. Я ёрдам медодӣ, ягон чи ёрдам те акаҷон. Гап нест бародар, ягон проблема нест, ягон ҷои вайд надора, ози бест. Ана ҷа биё ҷура, я бақа. Ха, гози теда ёрдам метне. Я нигоҳ ки ҷура. Ина душанбе иҷа даимо. Ҳамта прям мой мерай да. Мерай ҷа шаҳри Туза ӯже. Фаҳмиди ҷура? Бо Афғонистон нара. Тамом обод боши, брат. Ҳамин ёрдам ҷура. Салом алейкум, дорогие друзья. Сегодня помог одному бедному солдату. Делайте добро, друзья мои, и добро вернется к вам. Ҳада дани и гиндишкай мада бӯи шӯртар даи. Салом алейкум, бародар. Як дақиқа мекунед шумо?